оғози бозӣ 1.5 соат вақти дигар мондааст ва аллакай дар ин ҷо ҳама чиз омода аст. ҳайати эҷодии барномаи футболи тоҷик бо ҳамроҳии ман ва Сайнуриддин Амиршоҳӣ, студияи сайёри телевизион ки ин бозиро мустақиман пахш мекунанд, доварон дастаҳо аллакай дар майдон ҳастанд, толор барои қабули ин бозӣ пурра аз дирӯз омода аст. хулас ҳамаи масъулин дар ин ҷо ҳузур доранд ва барои баргузории як бозӣ ҳама шароит хулас мерасад. ҳамаи мо шуморо як бозии хеле ҷолибе дар пеш аст ва фикр мекунам ки аз тамошои ин бозӣ ҳамаи мо шумо ҳаловат хоҳем бурд. омода мешавем ва мебинем ки чӣ хоҳад шуд. қабл аз баргузории бозӣ конфронси матбуотии сармураббиён баргузор гардид ва албатта сармураббиёни ҳарду даста ба оҳистагӣ ва бо як эҳтироми хоса бар ҳариф ва саволи хабарнигорон ҷавоб мегуфтанд. муҳим аст ки ҳамин роҳбарияти даста ва истоди мураббиёни мо дастаи Соро компания чӣ мусобиқаи чӣ бозие ки мешавад дар назди сармураббӣ як вазифа фақат ба ғалаба кунем. Пагоҳ бозӣ нишон медиҳад ки кадом даста хубтар омодааст. Мы конкретно к Суперкубку не готовились, то есть мы готовимся именно к чемпионату, именно к плей-оффу, то есть задача основная стоит, конечно, чемпионство в этом сезоне. А Суперкубок, кубок это как у нас подготовительные этапы, проверка нашей боеспособности, то есть бороться, биться мы будем, но конкретно вот так, чтобы мы готовили к Суперкубку, такого тоже не было. Времени недостаточно было для того, чтобы конкретно так готовиться. Сейчас мы примерно в равных условиях. Все в наших руках, в наших головах, в наших сердцах, понимаете, все будет зависеть только от нас. Мы будем выходить и будем доказывать. ин нукта боиси зикр аст ки махсус барои баргузор кардани ин бозӣ майдони баргузории ин мусобиқа таъмир карда шуд. ин паркети рулонио ҳаст. Рулонио паркете ки бале ҷамъ мешавад, ҳар кадоми и 20 метрӣ мебошад, ҳар кадоми 20 метрӣ ва дар гирди атрофаш бо паркети сурхе ки ҳаст ки чӣ хеле мебинед дар он кунҷи вай нависта шудааст ки кадом компания иро кадом ширкат инро сохта шудааст. вақте ки бозӣ ки анҷом шуд аз пагоҳ метавонанд кормандои ҳамин қасри варзиш бо инро аз рӯи номератсия ҷамъ карда гирифта дар дарун мемонанд. яъне ин боз қобили истифода мешавад? бале аз фикри мо барое ки ин иншоотҳои ҷашнӣ ҳаст, чанд хел маъракҳо гузаронда мумкин, болои ин паркет ба ягон хел бояд чизҳои вазбин, оҳан, тахта монда набояд бошад. барои ҳамин аз ҷиҳате ки маъракҳои ҷашнӣ ва дигар намуди спорт, ринг ва дигарҳо мешаванд, мумкин нест. аз ҳамин ҷиҳат мо ҷамъ карда гирифта мемонем. густурдани гилем ё ба истилоҳ паркети нав аз сатҳи баланди ин бозӣ далолат мекард, зеро ин гуна таъмир фақат ҳолатҳои хеле вежа гузаронида мешавад. дар ҳақиқат ин хели бозиҳое ки суперҷом, кубок ва бозиҳое агар байналӣ шавад, мо ҳамин паркети рулониро кушода бо чӣ бартарӣ дорад мана ҳамин гилем, ҳамин паркет аз паркете ки масалан дар зер аст? дар ҳақиқат саволи хуб додед. аз ҷиҳате ки вай паркете ки пештара буд, вай паркети фанерӣ аст. болои он ба агар мо гирем бозӣ карда мумкин нест. барои чӣ бозӣ карда мумкин нест? вақте ки бо пояфзол ки медавед лағжидан мумкин ва дигар. барои ҳамин ин паркет аз талаботи мутахассисони фифа омада шудааст ва тамоми ҷаҳон, чӣ бозиҳои чемпионати ҷаҳон, чӣ дигар бозиҳои под эгиди афк ё фифа мегузарад, ҳозир ҳамин паркетда истифода бурда бозӣ карданд. ҳамчунин як рӯз пеш аз баргузории бозӣ барои бозингарони як семинари омӯзишӣ баргузор карда шуд ки дар он қоидаҳои мавҷуда бори дигар фаҳмонида шуд. рӯзи баргузории суперҷом аз ҷониби агентии назорати маводи нашаварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як аксия баргузор гардид ва ҳоли ҳозир намояндаи ин оҷонсӣ Гуландон Мирзоева атрофи чигуна баргузор шудани ва ҳадафҳои баргузор кардани ҳамин аксия барои мо шумо хоҳанд гуфт. бо фармони
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 марти соли 2021 таҳти рақами 145 стратегияи миллӣ оид ба назорати мабуди нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 тасдиқ гардиданд ва ҳадафи асосии стратегия ҳам яъне коҳиш додани талабот ва дастраси маводи мухаддир байни аҳолӣ мебошад ва мо чунин тасмим гирифтем ки чунин чорабиниҳо яъне ки бештару бештар шаванд, ҷавонон ва наврасонро ба варзиш даъват кунем ва аз корҳои ношоям яъне ки бартараф намонем ва аз фурсати муносиб истифода бурда мехостам аз номи сардори раёсат, аз номи роҳбарияти раёсати агентии назорати мабуди нашоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба Федератсияи футболи Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии вилояти Суғд ва ҳамчунин шаҳри Хуҷанд миннатдории хешро баён намудем. дастандаркорони дигар бошанд барои мухлисии нӯшобаҳои ройгон тақсим мекарданд ки он фазои идонаи толоро рангу нури дигар мебахшид. мухлисон бошанд ба оҳистагӣ толори варзиширо пур мекарданд. албатта бо назардошти баргузории бозӣ дар хуҷанд мухлисони сипар хело зиёд буданд, аммо як гурӯҳи калони дастгирӣ барои мухлисии соро аз душанбе омада буданд. султонов абдураҳмон. сурхуб абдураҳмон, мухлиси кадом даста ҳастед? ман мухлиси сипар мебошам. хуб, аз бозӣ чӣ интизориё доред? ба хиёлам ҳамин сипар мезанад бо ҳисоби 3-2. боварӣ доред? бале. аз кай боз ба сипар мухлисӣ мекунед? 3 сол боз. 3 сол боз? муваффақият барои шумо. раҳмат. Сильно будете переживать? Естественно, мы всегда переживаем за нашего папу. Что ожидаем от игры? Естественно, победы. Вы уверены, да? Женя, вы? Тоже уверен в победе. А вы? Тоже. Принцессу как зовут? Дана. Как Таджикистан? Мы приехали недавно, Таджикистан нам очень понравился. Очень гостеприимная страна. Очень вкусная кухня. Приветливые люди. Поэтому нам очень нравится. А ваш муж сильно переживает перед каждой игрой? Или он такой спокойненький, как есть? Нет, он не может быть равнодушным. Он всегда очень сильно переживает перед ответственными играми. Готовится. Бывает даже плохо спит. Мы его всячески поддерживаем. фирдавс абдуллозода яке аз муассисони дастаи сипари шаҳри хуҷанд. аз бозӣ чӣ интизориё доред? пеш аз ҳама мо хеле тайёрӣ дидагем ва боварӣ дорем ки дастаи сипар як бозии хуби футзала нишон дода ғолиби суперҷом мешавад. аз ҳариф огаҳед ки аз ҳолаташ? бале огаҳ ҳастем чӣ хеле ки дирӯз дар вай гуфтак сармураббишон ки муддат кӯтоҳ ҳам бошад, аммо мо медонем ки Соро як ҳарифи хеле пурқувват аст. ина мумкин як тактикаи тренер бошад. ман воҳидов диловар аз шаҳри Душанбе. бисёр хуб. диловарҷон, ба хотири мухлисии кадом даста омадед? ба хотири мухлисии дастаи Соро. Соро? бале. хуб, аз бозӣ чӣ интизориҳо доред? интизори асосӣ мо бозӣ шавқовар гузарад ва командаи хубтарин, беҳтарин ғолиб биёяд. ҳисобро пешгӯӣ карда метавонед? аслан пешгӯӣ як чизи бад аст ё ки не? аслан чизи ӯ қадар одат надоред шумо? аслан одат надорам пешгӯӣ кардан. мақсад он аст ки бозӣ шавқовар бошад барои мухлисони ҳарду даста. дастаҳо ба бозӣ ба ҳолатҳои мухталиф омаданд. агар евгений асенсов имкони омода кардани дастаро дар тӯли тамоми моҳ истифода карда бошад, пас пайрав воҳидов барои ин хело вақти кӯтоҳ дар ихтиёр дошт. зиёда аз ин 4 легионери Соро ҳамагӣ ҳафтаи пеш ба даста пайвастанд. омодагиҳо ба бозии фардоина чӣ гуна аст? омодагии хуб аст, бачаҳо дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доранд, тайёрӣ нағз рафта истодааст. хуб, маълум буд ки шумо аз сафари хориҷа омадед ва оё доштед ҳамон муҳлате ки бо даста шинос шавед, мана легионерҳо омадану? не, ростига муҳлат хеле кам буд, барое ки мо 23 май омадем аз хориҷа бо 3 бозингар, машқро 24 сар кардем. 4 бозингари хориҷаон 27 омаданд ва бо ҳайати пурра ҳамагӣ 4 машқ гузарондем. ҳамагӣ имрӯз панҷум ҳисоб мешавад. аз ҳолати дастаи ҳариф огаҳ ҳастед ё не? рости гап не, ростига вақтам набуд, огаҳ нестем, ягон маълумот надорем.
хуб фикри шумо ки аллакай легионерҳо одат кардан ба дастаи бозӣ, яъне ки бачаҳо якдигар фаҳмишон дуруст аст ё ки ба ҳар сурат таваккал мекунед онҳоро ба майдон баровардан? пагоҳ бозӣ нишон медиҳад. Легионерҳо бояд дар ҳама вақт омода бошанд. Бароки легионер аст ва бозингарои маҳаллӣ бояд як ду сар гардан зиёд бозӣ кунад, хубтар бозӣ кунад ва барои ман фикр мекунам ягон мушкилияте бояд набошад барои легионерҳо бозӣ кардан. барои шумо принсипиалӣ аст фардо ғалаба кардан ё ки ин як агар ғалаба кунед ғалабаи қаторӣ аст, агар бохтам бошад бохти қаторӣ аст? Не, ҳар як бозие ки бо Сипар аст бозии принсипиалӣ аст. Суперҷом бошад, бозии рафти чемпионат ҳатман бояд ғалаба кунем. Вазифаи асосӣ бояд ғалаба кардан аст. Бароки ҳарифи асосии мо Сипар аст. ду маротибе ки Сипар суперҷомро гирифт, ин барои онҳо кӯмак мекунад ба назари шумо? мумкин аст ҷиҳати психологӣ кӯмак кунад, лекин ҳайати онҳо ҳар сол иваз шуда истодааст. ба фикрам хай мумкин аст ҷиҳати психологӣ бартарӣ дошта бошанд ки мо ду бор суперҷом шудагием. як бартарии дигар ҳам доранд ки дар майдони хонагии худ бозӣ мекунанд? албатта майдони худашон аст, мухлисошон ёрдам мекунад, ин таъсир мерасонад. муваффақият. Это особый элемент, да, или? Ну, это один из элементов игры плей-оффа или кубкового матча, или суперкубка. Поэтому мы не исключаем все варианты и должны подготовиться ко всему. То есть почувствовать ребятам специально пенальти. Ну, всякое может в игре быть. Это подготовка на завтра, на всякий случай? Конечно. Подготовка на завтра, на всякий случай. Все ребята в строю? Да, слава богу, все живы-здоровы. Какая аура в команде? Сейчас нету легионеров, все местные ребята. Аура один за всех и все за одного, поэтому нам терять нечего. То есть показать, на что способны таджики, я думаю, что они готовы все показать это. Ну, а завтра игра будет, и еще первый круг, когда мы будем все это пробовать, экспериментировать где-то. Поэтому все, еще раз говорю, что в руках, в ногах и прежде всего в голове каждого из нас, каждого игрока. Поэтому я думаю, что у нас должно получиться. Потому что такое желание, как у ребят, реально, как бы они очень хотят это доказать. И я думаю, что у нас все получится. қисмати якуми бозӣ қариб ки барои таҳлил чизе надод, зеро ҳар ду дастаҳо ҳам бозии хуб нишон медоданд. дар чанд ҳолат бахти Сипар омад накарду дар чанд ҳолат бахти Соро. ба ҳамин минвол дастаҳо ба танаффус рафтанд. пайра воҳидов бо ду чоргона бозӣ мекард. асенсов бошад андаки тактикаи дигарро гирифт. ба назар чунин мерасид ки Соро ки вақти ками омодагӣ дошт монда мешаваду Сипар кори худро мекунад. аммо дар як ҳуҷуми барқбор Соро голи худро зад. аслан дар чунин ҳолатҳо бозӣ то як гол аст, чунки дигар маълум буд ки Соро қафо менишинаду Сипар бо изофаи як бозингар бозӣ хоҳад кард. дар чунин ҳолат маҳорати инфиродии бозингари Соро даст дод то тӯбро аз нимаи майдони худ ба дарвозаи холии Сипар ворид кунад. дигар он тарафаш чунончи мегӯянд кори техника буд. Соро ҳимоят кард ва ҳисобро то садои ҳуштаки довар нигаҳ дошт. салавал муборак бошад. чӣ гуна имкон дод ки дар як муддати кӯтоҳ дастаро ба ин гуна бозии даркорӣ омода кунед? ташаккури калон. бачаҳо аз бохти соли гузашта бисёр хоҳиши зиёд доштанд ки бо ба суперҷомро мегирифтем. ам вақтмон камтарам ба ин нигоҳ накарда тавонистем ки хуб омодагӣ кунем ва ғалаба ба даст биёрем. маълум аст ки ҳамаи бачаҳо хуб бозӣ карданд, аммо ба ҳар сурат ҳозир 4 легионер дорен, чанд нафаре ки нав бозӣ карданд. акнун шумо онҳоро дар бозӣ дидед. чӣ гуна баҳо медиҳед бозии онҳоро? мо кӯшиш кардем ки агар сухан дар бораи легионерҳо бошад, кӯшиш кардем ки легионерҳои сатҳи баланд даъват кунем ва ин бозӣ нишон дод ки сатҳи дарвозабон хеле хуб аст ва се легионер ҳам сатҳашон боло, барои ки бозингарои лигаи суперлига Эрон ҳастанд. саломат бошед, муваффақият, муборак бошад. як бор ташаккури зиёд. мо зиёдтар мумкин мехостем инҷо суперҷомро ба даст орем, чунки дар он рафи ғолибияту рафи ҳамун ҷоизаҳои мо он набуд ва мо мехостем зиёдтар хостем ва фикр кардам хоҳӣ шуд, хоҳиши бачаҳо ва
малакаи онҳо дар якҷоягӣ ва албатта маҳорати сармураббӣ умуман роҳбарияти дар ситоди мураббиён фикр мекунам дар ҷамъ дар маҷмӯъ боис вон гардиданд ки мо ғолиб баромадем. ва имрӯз маълум буд ки бачаҳои мо гарчанде ман дидам ба фикри ман гарчанде ки мо муҳлати кам доштем барои тармим, аммо аз лиҳози физикӣ ҳам бачаҳо имрӯз пурқувват буданд ва аз лиҳози тактикӣ агар шумо Сухробшох аҳамият дода бошед, мо бо ду чоргона бозӣ кардем. дастаи Сипар бо 3-4 ба ҳар ҳол бачаҳо хуб бозӣ кардан, ташаккур раҳмат мегӯем ба онҳо барои меҳнаташон ки қадрдонӣ шуд ва ғолиб баромаданд. як бор дигар муборак бошед. ташаккури зиёд. Сипос. дӯстони азиз, воқеан мана он чизе ки мо мехостем дар доираи баргузории ин суперҷом ба шумо намоиш бидиҳем. Суперҷоми Тоҷикистон насиби дастаи Соро компания гашт ва онҳоро албатта метавон ба гирифти ин суперҷом табрику муборакбод гуфт ва ба ҳардуи дастаҳо дар мавсими имсола барори комёбӣ мехоҳем. Дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр!